ҳамтон салом алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали Taj Авто қарор доред. Бародаро, имрӯз шуморо аз нарх навои мошинбозори Хуҷанд бохабар месоем. Ба канал обуна шавед ва лайк монданро фаромӯш накунед. Рафтем бародаро. Ина бародаро Маҳрамад Opel Zafira соли 2006, мотори 1.6 бензини бародаро. Газай нест айна? Газ надорад. Вақти балон диск меёна бародаро. 4 электропакет, мультирул, коробка механика, пробега 264 000, салону лата, панорама. Atıyam zırsiyon kömek ediyor. Haftada 5 taksit mi? Haftada 8. Ина бародаро нархай бошад 78000 сом мошин боз савдо мешавад. Рақами телефон барои маълумот 98 702 99 55. Ина бародаро агар ки мақбул шуд ба ин номер занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Маҳрамад. Ина бародаро Маҳрамад Opel Ashka Caravan соли 2009, мотори 1.6 бензини бародаро. Мошин обзор мекунам, хушро нигоҳ кунед. Вақти балон диск меёна бародаро. 4 электропакет, мультирул, коробка механика, пробега 231 000, салону лата бародаро. Олти салони қафа мошин. нарх бошад бародаро 80000 сом гуфтасиам мошин боз савдо мешавад. Рақами телефон барои маълумот 000 54 03 535. Ина бародаро агар ки мақбул шуд ба ин номер занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Маҳрамад. Ина бародаро Маҳрамад Opel Astra J соли 2001, мотори 1.6, газешам айна, газ бензин бародаро. Мошин обзор мекунем, хушро нигоҳ кунед. Вақти балон диск меёна бародаро. 2 электропакет, коробкаш механика, салон лата, люк дора бародаро. Вақти салон мошин. нарх бошад бародаро 55000 сом гуфтасиам мошин боз савдо мешавад. Рақами телефон барои маълумот 92 772 98 35. Ина бародаро агар ки мақбул шуд ба ин номер занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Ина бародаро Маҳрамад Opel Ashka Caravan соли 2008, мотори 1.4 Trim Port. бародаро мошин обзор мекунем, хушро нигоҳ кунед. Вақти балон диск нав бародаро. 4 электропакет, коробка механика, пробегаш 342 000, салону лата. нарх бошад бародаро 83000 сом мошин боз савдо мешавад. Рақами телефон барои маълумот 92 016 49. Ина бародаро агар ки мақбул шуд ба ин номер занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Маҳрамад.